дуруд бинандаи азизи телевизиони Сафина, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект-шоу даъват мекунам. Умедворам ки мисли ҳамеша як бозии бисёр ҷолибу диданиро пешниҳод мекунанд дӯстони мо аз гурӯҳи Мину. Ман ҳоло шуморо бо аъзоини ин тим ошно мекунам ва баъд ба пешниҳоди саволҳо хоҳем гузашт. Шералӣ Ризоён, Иршод Сулаймонӣ, Рустам Азизӣ, Фарзона Шарифзода, Ризо Баҳромзод ва капитани команда Нуриддин Муминзода. Ин бозии дуюми ин гурӯҳ, ин тим бо номи Мину аст дар даври дуюми интеллект-шоу. Ман мехостам ки рақами саволи аввалро маълум кунед ва мо ба бозӣ шурӯъ мекунем. саволи рақами 3. Таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Тибқи қоидаҳои ҷорӣ дар Непал, ҳамаи онҳое ки ба кӯҳ мебароянд, ба шумо фаҳмидед ки мо Эверестро дар назар дорем, ӯҳдадор буданд ки дар бозгашт ба кумитаи махсусе на камтар аз 8 килограмм ҳамон чизро дода, баъд маблағи гаравмондаи худро бигиранд. онҳое ки ба ин қула мебароянд ё барои кӯҳнавардӣ ба ин ҷо мераванд, мувофиқи тартибе ки он ҷо ҷорӣ аст, як миқдори муайяни маблағро ба гарав мемонанд ва аз он тараф дар бозгашт бояд ки 8 килограмм аз ҳамон чизро дода, маблағи гаравмондаи худро бигиранд. 8 килограмм чӣ? Як дақиқа вақт барои фикр кардан. Маромад. вақте одам ба худ мебарояд, санг бояд аз Непал, мисол ҳар кас аз мисол каси вай мекунад, кӯҳ мебарояд, мумкин бахшиш санг ҷамъ кунад. Ки мисол барои 8 кило санг не бад охир дар он баландӣ дига санг ё ҳамон либосу чораҳои махсуси 8 килограмм залог дода истода. дастгоҳи оксиген чи ҳамон тие ки ҳамроҳи худаш мебарад. 8 кило чизе аз ҳамон мегад бармегардонад, баъд ҳамон вай залог медиҳад, вай залог дода истода. мумкин ягон чизе бошад ки ба ҳамин буддизм дахлаш бошад. ҳама либос махсус ҳамроҳаш дорад, лекин чизҳое ки барои ҳифз кардани худашо Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Маромад, капитани команда. ба ин савол худам ҷавоб медиҳам. Хуб. онҳо ӯҳдадор буданд ки 8 килограмм санг ёки қуми аз кӯҳи Эверест бояд меспоранд. яъне қум ё сангро агар ҳар нафаре ки он ҷо мебарад биёрад чӣ мешавад ин баъд? намедонам чӣ мешавад. варианти мо ҳамин аст. хуб, агар килограммро мо тағйир бидиҳем, андешатон тағйир мехӯрад? масалан, агар гӯем ки 6-7 килограмм, 4-5 килограмм, 2-3 килограмм бояд он чиро супоранд, андешатон дигар мешавад? не ҷаноб. ман фикр мекунам ки шояд ҳамин 8 шуморо камакак ба шубҳа бурд. яъне ки метавонад 2 бошад, 3 бошад, 4, 5, 6, 7, 8 бошад. бигзор 8 килограмм қум ё санги ҳам аз кӯҳи Эверест. яъне чанд килограмме ки n килограмм қум ё санг. ҷавоба иваз намекунем? не. саломат бошед. ҷавобтон қабул аст. аз нозирин Маромад, шумо чӣ назар доред? шояд касе аз шумо буд дар он ҷо? не? дар назди харита ман дар назар дорам. Маромад. агар нест, ташаккур мегӯям барои шумо. хуб, бояд гӯям ки ҷавобе ки инҷо пешниҳод шуд ҷавоби дуруст набуд. аз ҳамаи онҳое ки ба ҷангалзорҳо мераванд, ба лаби дарё мераванд, чӣ мемонад баъди бозгашташон? партов мемонад. албатта партов мемонад ва онҳо бояд ин корро анҷом бидиҳанд ки як миқдори муайяни маблағе ба гарав монанд ки баъд партовҳои худашон ақаллан бояд ҷамъ кунанд ва баъзе нафароне ки бисёр дилсӯз ҳастанд партовҳои дигарро меоранд ва ба ҳамон ҷо месупоранд ва маблағи ба гаравмондаи худро мегиранд. ин кӯҳ мегӯянд ки яке аз кӯҳҳоест ки он ҷо партовҳои гуногун хеле зиёд буда. бозам аз рӯи сайёҳон, аз рӯи нафарони дигар.
саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. як шахс ки хеле мехост хоб равад бисёр нороҳат буд ва наметавонист ки бихобад. зиёд фикр мекард чӣ кор кунад. баъд гӯширо бардошта ба як рақаме занг мезанад, ин рақамро мечинад. аз он тарафи гӯши касе ба ӯ ҷавоб мегӯяд алло ва ӯ гӯширо мегузорад ва меравад хоб мекунад. ӯ ба кӣ занг зада буд? ин аст савол. бозам як дақиқа вақт барои фикр кардан. марҳамат. ба соҳиби қарз занг зад. баъд акил дигар вай хоб нарамад. ман хоб мекунам. من از یک قرضدار بود زنگ زد اما که اون خوب نه ماتیب همینه برای بیدار کردن اگه من خوب میرم اما که تو خوب نرم اگر میبارد گوشی رو برداشته باشد گوشی رو برداشت این وقت اعصاب قرض توی فکر کرده داشت من کی قرضدار بود خوب نداشت شاید اون شخص که اون شخص انا که پوستی پیرونی اون آدمی که زنگ زد قرضدار است یا آدمی که زنگ میزنه؟ نه آدمی که زنگ زد قرضدار است. با صاحب قرض زنگ زد صاحب قرض زنگ زد که انا که تو خوب نرم قرضدار اصلا نه این صاحب قرض است должник позвонил тому قرض گیرنده قرضدار با قرض گیرنده کردیتوری خوب میگه که انا که تو خوب نرم مثلا با همین як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат капитани команда, агар вақти иловагиро истифода бурдани набошед муайян кунед ки кӣ ҷавоб пешниҳод мекунад. این سوال فرزانه جواب میدهند. марҳамат фарзона. شخصی که خوب رفته نمیتوانست با شخصی که از او مبلغ قرض گرفته است به همون شخص زنگ زد. маблағ қарз гирифтааст. بله. ҳама аз нафароне ки қарз мегиранд мегурезанд, яъне шумо фикр мекунед ки худаш ба ӯ занг задааст. چرا نه؟ ба чӣ мақсад? دیگر وای خوب نرم با اون مقصدی که مبلغ قرضیش رو بخشیدن. ин мисли он ки як донишҷӯ занг мезанад ба шаб соати 2 шаб ба телефони профессор алло салому алейкум гӯш мекунам профессор фалони шумо ҳастед? мегӯяд хоб будед? бале хоб будам. ина шумо хобед лекин мо мавзӯи шуморо тайёр карда судем устод. мо дарси шуморо тайёр мекунем. جواب ما هم به همین جواب موافق است مانند است. چی چیزی دیگر بود؟ با کدام فرضیه های دیگر بودن در میان جواب‌های شما؟ اگر گوشی رو نمیبرداشت احتمال قبرستان باشد. گوشی رو اگر نمیبرداشت. مادر لیکن اون الله گفته است. یعنی معلوم است که یک نفری است که نمیخواد صحبت کند، فقط خواست که اون صدا رو بشنود. از اون طرف الله رو شنید و گوشی رو گذاشت و رفت خواب کرد. صدای فرزندش مادر؟ صدای فرزندش مادر. کسی رو منتظر بود. خوب دیدید فرضیه ها پیدا شدن میگیرن اگر ولی ما فکر کنیم. بله. جواب یعنی فرضیه ها جواب درست پیدا میشه. باید اینطور میکنم. شما سه فرضیه پیشنهاد کنید. اگر میان اون جوابی درست باشد من قبول میکنم. هرچند که این در قاعده های برنامه ما نیست. مهربان است. پیشنهاد کنید. خب یکی بود با قرضدارش، دوم مادر با فرزندش، سوم ورسیا با حامیان حفظ حقوق یعنی آرام شد که وی را حمایه میکنند. یعنی با پلیس زنگ زد و دید که پلیس بیدار است و راحت بود. منطقاً بسیار جالب پیشنهادی سومتون. خب هر سه وریانت قبول است. تشکر میگم برای شما. وعده کردم که اگر میانی اینها وریانتی درست باشد ما قبول میکنیم. لیکن جواب درست خیلی ساده بود، خیلی ساده تر از اون چیزی که شما فکر کردید. این نفر به همسایه‌اش زنگ میزند. همسایه‌اش بلند خوراک میکشید. او زنگ میزند و همسایه‌اش بیدار که میشد خودش راحت خواب میکند. تمام. جواب درست این همین گونه جواب ساده بود. خب یعنی به همسایه‌اش زنگ زده بود. سوالی رقمی 5. توجه کنید با سوال. یک ژورنالیست با نام مناسب باریس تالینوفسکی و سایر مردم به این نظر بودند که چمپیونات جهانی فوتبال در سال 1970 برای مثال در مکزیک رنگین و دیدنی و زیباتر بود. چمپیونات سال 1970 در مکزیک رنگین و دیدنی و زیباتر بود.
чаро мас ҳамин чемпионатро фарқкунандаву рангин меномиданд? маромад фикр кунед. بعد 70 دیگه خیلی وقت نشد. اون آخرین چمپیوناتی بود که در اونجا پله چی شد. پله بار برزیل چمپیون شد. این درست است. میگی وجود همه سال رفیق هم. نه از نظر دیگه دو شد بود بعد زمان می‌سیار بشه. نه. اونجا وقت سوم زیباتر بود. مقایسه با تلویزیونی رنگا یکم برمی شد. رنگی زیباتر. جواب در سوال بود. ما بدونم اولین تلویزیونی که مستقیما در تلویزیون رنگا فهمیدم. بعد نشانه دادن که میبرد. نه بعد دیگه قبلی قبلی دیدم. بله. سال 1970 یکی آخرین بازی پله هم بود. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад капитани команда. ба ин савол рустам азизӣ ҷавоб медиҳанд. маромад рустам. جناب راوی البته اینجا چند فرضیه پیشنهاد شد که این بگیم که جام جهانی در مکزیک صورت گرفت و در آنجا پله شروع کرد و برزیل بار سوم شد، ولی از همه چیز مهم که به سوال شما جواب میده به نظر ما این است که این اولین جام جهانی بود که از طریق تلویزیون در همین فرمت تلویزیون رنگی یعنی در رنگ پیشنهاد میشد. برای همین هم گفتن که نسبت به جام جهانی فوتبال قبلی رنگین تر گذشت. کی است میانی شما مخلص فوتبال، دوستدار فوتبال؟ همه غیر ارشاد غیر شد. ولی به هر صورت مخلص فوتبال نبودن این شد هیچ مانع نشد که جوابی درست شما یافتید جوابی درست. آفرین. همین است بخوام. یعنی پیداشوی خودی تلویزیونی رنگا و برای همین میگفتن که این چمپیونات رنگین تر بود و ما هم اگر ایست کرده باشید جواب در خود سوال گذاشتیم و شما بسیار خوب اینو درک کردید. سوال رقمی 8 توجه میکنیم به سوال. یک ژورنالیست با نام نسبی دیمیتری گوردون، ببینید تصادفه که این سوال هم وابسته است به ژورنالیست، اون نقل کرده است که یک وقت دزدان خانه همان نفر را غارت کرده بودند و بعد پیش از رفتنشون چیزی یک ورقچه نوشتند در یک ورقچه و آنجا همین جمله بود که ما با بایگری تو دست نرسانیدیم. شما دیگه که اون جبر دیده یا نفری که به خانهش دزدان در آمده بودن کی بود؟ جواب محترم راوی میخوایم پیش از مدت جواب دهیم. پیش از مدت جواب میدیم. مرامت اون وقت یک دقیقه وقت ایلوگی خواهد گرفت. رستم عزیزی جواب میدن. مرامت این کس هنرپیشه خدمت نشان داده اتحاد شوروی وقتان که کبیزه است که بسیار سرودی مشهور دارد مایی گدا مایی باگست و وقتی که در خانه او دزدان می‌درآیند همه چیز رو می‌دزدند بغیر از همون 30 سال اون برای میگه که ما بایگری تو رو نگرفتیم. خوب جواب کاملا درست است. کیکابیدзе و مایی گدا مایی باگست و این اون سرودی بسیار مشهور و اونا میگن که ما با بایگری تو دست نرسانیدیم. سوال رقمی 7 توجه کنید به سوال. سوال رو سنتولو فرستاده برای ما، خواننده صنف 11 مکتب رقم 49 شهر دوشنبه با واسطه پوچت الکترونی. او درباره فن شیمی ارگانیکی نوشته است که اونجا دو قاعده است. دو قاعده به نام دو عالم، یعنی نفرانی که همین قاعده رو فکر کردند و پیشنهاد کردند و او گفته است که اگر منطقاً بنگریم نسب عالمی اولی و دومی به همدیگر مخالفند، یعنی مقابل همدیگر هستند اگر منطقاً توجه کنیم. خوب شما باید یابید که گپ
дар бораи кадом олимон меравад ки насабҳошон мантиқан муқобили ҳамдигар аст ва онҳо дар кимиё қоидаҳои хосе доранд ки худашон ба номи худашон сабт шудааст дар кимиёи органикӣ. маромад фикр кунед ки чӣ насабҳо метавонанд бошанд ки мантиқан муқобили ҳамдигаранд. маромад қоидаи мантиқӣ. اول با هم قاعده شیمی ارگانیکی بریم کدوم قانون یا نامی علمای شیمی که مشهور بیان میکنه یگان تشه گرفته یعنی تا میگیری با اون ارگانیک بود از ارگانیکو گوش کنید بوتلیرف هست کی بوتلیرف نه بوتلیرف نه گوش کنید подожди اساسگذاری شیمی ارگانیکی میگه نه به قانون در کنید تغییر نکنید فامیلا نه گوش کنید подожди قانون چطوری خون شیمی ارگانیکی قانونش برید اون قانونی что там у нас было по фамилия гӯям аз фамилия меёбем бозки ҳамин не ман охир дошт қонунш ҷет ҳама ҷамъ шудан лирико бутлер мегирем не бес ҳамин антоними бутлер яктам фамилия мегирем подожди не вай як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад каптани команда, имконият бошад як дақиқа иловагиро гирем ҷаноб. шумо 2 дақиқа вақти иловагӣ доред ва як дақиқа фикр кунед. хуб инҷо гап дар бораи химияи органикӣ меравад ва ин хонандаи синфи 11 мактаби 49 шаҳри душанбе навиштааст ки насаби ҳамон ду олим ба ҳамдигари муқобил ҳастанд. яъне муқобил ба ин маъне не ки масалан рӯзу шабу ё намедонам хубу баду ман як мантиқи дигаре инҷо ҳаст ки баъдтар шумо онро хоҳед фаҳмид. олимои рус ҳастанд фақат гӯед ки чӣ насаб доштанд ин ду олим ки мантиқан агар бигирем яке дар фикри дигаре аст ё яке дигареро мехӯрад гӯем намедонам яке дигареро фурӯ мебарад гӯем намедонам. хуб фикр кунед ба ҳар сурат. умедворам ки ҷавоби дуруста меёбед. фенинг кардем дело не в том это не органическая химия, это вообще уже мы уходим в биологию. ребята гешни бачо биотам ҳеҷ чи фикр кардан курки кадом қонун ба ёд мебиёред вот аз давраи кроме масалан чи узман дахотир масалан аз давраи химия он там закон сохранения масс буд бо чи уже буд бо қонун миқдори модда ҳаст ғайриорганик ну цепочкои чи давайте нарости гап ҳамон пенсилин чи гуфтем як вариант пешор кардам дар дигар тамом дигар флеминг сохтаги одам пенсилин флеминг парранда не не это не химия органическая это вообще-то биология иммунология вообще-то. як дақиқа вақти иловагии шумо ба охир расид. маромад капитани команда ки ҷавоб пешниҳод мекунад? ман худам ҷавоб медиҳам. хуб ин олимон флеминг ва бутлеров буданд. хуб яъне чӣ ба ҳамдигар яъне яке дар фикри дигаре ё намедонам мантиқан агар бигирем чӣ иртибот доштанд? мо тахмин кардем як ҷавоби мукаммал олиман ба ёдатон меорад инҷода қоидаи яъне правила баъд фалон бо исилои русия агар бигирем правила фалон олим қоидаи фалон олим ҳамин гуна як чизи машҳур ҳаст. ҷаноби ровӣ ба ростӣ ҳамин охирун бор соли 2003 буд ки ҳамин ба кимиё чӣ доштем сару кор доштем дигар сару кор нагирифт дигар чунки дар риштаи улуми инсонӣ рафтем оқадар кимиёро дӯст намедоштем. не дӯст медоштем ростӣ дӯст медоштем устоди беҳтаринам доштем вале ба ҳар ҳол худи табиат худи ҳамин гуна сохта шуда ки баъзан моро барои баъзе амалҳоямон ҷазо медиҳад. барои мисол ман физикаро қадар дӯст намедоштам лекин қисмат ин гуна буд ки 5 сол дар факултаи физика таҳсил кардам. яъне баъзан моро барои баъзе корҳомон ҳамин гуна ғайриихтиёр ҷазо медиҳад. хуб биёед аз нозирон мепурсем ки чӣ пешниҳод доранд. ҳаст бачаҳо ягон чиз? нест. хуб бояд гӯям ки он чӣ ки шумо пешниҳод кардед ин албатта ҷавобе ки сунатулло пешниҳод кардааст ба ин ҷавоб ки мухолиф аст ин ҷавоби сунатулло нест. бояд гӯям ки ӯ дар мавриди олимон қоидаи марковников правила марковникова ва акун чӣ мешавад бо дигараш зайцева мешавад правила зайцева яъне қоидаи
Зайцев. Ҳамин буд, ин ҳамин чиро бояд шумо ба ёд меовардед. Тамом. Ёддас мешавам ки савола хонандаи синфи 11 мактаби 49 шаҳри Душанбе пешниҳод кардааст. Ба воситаи почта электронӣ ташаккур мегӯям. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар вақташ Пётр як фармонеро содир карда буд ки тибқи он сохтани кӯпрукҳо дар Санкт Петербург манъ шуда буд. чаро? чӣ мехост Пётр як бо қабули ин фармони ғайриоддиаш? чаро ӯ барои як муддат ин сохтани кӯпрукҳоро дар Санкт Петербург бо як фармонаш манъ карда буд? чӣ мехост ӯ? пеш аз муддат ҷавоб медиҳем. маромад. Рустам азиз ҷавоб медиҳад. маромад. Пётр як мехост ки Санкт Петербургро ба мисли шаҳри Венетсияи Италия як шаҳре кунад ки дар он ҳама бо кишти бо зарвақҳои хурд масалан гандолао ки мегӯянд дар Венетсия ҳамон рафтуо кунанд ва ҳатто яке аз номҳои ки масалан барои Санкт Петербург буд Венетсияи шимолӣ яъне северная Венетсия буд. Барои ҳамин барои пиёда намудани ҳамин ҳадаф як вақто Пётр як ман намуда буд ки дар чиз пулҳо яъне барои рушди киштисозиву заврақсозӣ? бале. яъне кӯпрукҳо халал мерасонанд ба фикри шумо? ин як ва дуюм ин як вай аст ва дигар чиз ин ки чун вай буд дар ҳолати ҷанг буд Русия бо Шветсия сохтани кӯпрукҳо барои гузаштани киштиҳои ҳарбӣ аз тариқи дарёи Нева ҳам монеа мешуданд. шумо кадом варианта пешниҳод мекунед? охи ҳар ду ҳадафа дошт. кадомаш дуруст бошад? Не, баҳс сари ин ки як китоби ҳаст дарбораи Пётр як ҳамин Петра ки ҳар ду ҳамин масъалаҳо уҷа бо чанд сабаб шояд сабаби дигар буд. ман ду чизе ки ба хотирам омад чизе аз ҳама аҷоиб ҳамин аст ки ҳамон ду чизе ки аз ҳама муҳим буд шумо ҳамонро гуфтед. ҷавобтон комилан дуруст аст. албатта инҷо будан сабабҳои дигар, лекин чизе ки барои мо масалан муҳим буд, барои комилан дуруст гуфтан шумо ҳамонро гуфтед. ташаккур мегӯям. саволи рақами 9. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. баъди ба он ҷо расидан ӯ намехоҳад ки хоб кунад. тибқи нақша бояд каме хоб мекард ва баъд корашро аз рӯи тартиби муайян иҷро мекард. вале вақте ки ӯ хоб надошту каме сайр кард, зарурат пеш омад ки бо ӯ аз Австралия дар алоқа бошанд. гап дар бораи кӣ меравад? як дақиқа вақт. маромад фикр кунед. Нуруддин, фикр кунед неритон бачо. Бетин ки дар яке аз то кайҳоннавар. Ки бишад. Мумкин ки навар яъне барои чӣ? аз нуқтаҳои гуногуни чӣ? аз нуқтаҳои ин як мебинем. савол чӣ буд? вай одам кӣ буд? Вай одам кайҳоннавар. хоб нарафтан чӣ масъала? Не охир истироҳат накард дар фазо. ин чиз буд як масъала. варианти дигар як вариант. замин вай мекунад. ин як вариант. ҳамин дорем. вариантои дигар. Не исто. Антарктида мерад. хеле вариант аст. Антарктида. Антарктида меравад яъне чӣ? ҷо 5 дақиқаи гап ин масъалаи хоб кардан ин мавзӯъ нема дорад ки бояд адаптатсиони периода гузарад. ҳам кайҳоннавард аст. ин ба ғайр аз ин бо бояд баён ҳаст. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад капитани камон. охи баъд Австралия барои чӣ? ба ин савол Ризо Баҳромзод ҷавоб медиҳад. маромад Ризо. ба хулосаи дастаи мо ин кайҳоннавард аст, зеро ки вақте ки кайҳоннавард дар фазо тавассути дастгоҳи кайҳонӣ парвоз мекунад, метавонад ки аз ҳамон соҳаи биниши антеннаҳои радиоие ки мавҷ мефиристонанд барои алоқа дур шавад
ва барои тамос барқарор кардан ҳамон антеннаҳои мавҷфиристонро дар ҳар гӯшаи замин мегузоранд ва яке аз онҳо шояд дар Австралия бошад ки дар соҳаи биниши ҳамон антенна дар муҳлати суҳбатшуда ҳамон дастгоҳи кайҳонӣ қарор доштааст. хуб, шумо бисёр наздик омадед, лекин камакак агар аз амиқтар агар фикр кунем, ба ҷуз аз кайҳонавардони шӯравӣ боз киҳо тавониста буданд ки дар самти сайёраҳову ҷурмҳои дигари осмонӣ рафтан ба он ҷо? кайҳонавардони амрикоӣ ба моҳ рафта буданд. Нил Армстронг ва Олдринг, Блез Олдринг, онҳо соли 69 аввалин нафароне буданд ки ба сатҳи моҳ қадам монданд. Шояд барои барқарор кардани тамос бо ҳамон дастгоҳи Аполлон ки Армстронг дар он ҷо сафар дошт, шояд мавҷ ҳамон вақт аз Австралия дуруст масалан. Бале, ва агар тибқи нақша ӯ хоб мерафт, замин ки дар гирди меҳвараш чарх ки мезад, вале хоб нарафт ва ҳамин тартиб вайрон шуд, не? шумо аз рӯи ихтисос ки ҳастед? ман аз рӯи ихтисос ду ихтисос дорам. Донишгоҳро аз рӯи ихтисоси астрономия хатм намудам, аспирантура аз рӯи ихтисоси физика ҳаста. Тамом, ман бо шумо баҳс намекунам, ҷавобтон камилан дуруст аст. ин Нил Армстронг аст, оне ки шумо гуфтед. вақте ки мувофиқи нақша бояд ӯ камакак хоб мерафт ва ӯ вақте ки бисёр худро роҳат эҳсос мекунад, ӯ меброяд ба моҳ ва камакак сайру гашт. гуфтем, ин ишора ба ҳамон буд ва он вақт ҳамин гуна замин гардиш карда буд ки онҷое ки масалан интизор будан ба онҷо сигнал намерафт. яъне ба Австралия мувофиқ омада буд ва алоқа аз он ҷо барқарор мешавад. саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. бори як нафар муҳассили факултаи коргарӣ аз Луначарский мепурсад ки ман чӣ гуна интеллигент ва джентлмен шавам? ӯ ҷавоб медиҳад ки барои ин 3 диплом лозим аст. он коргар мегӯяд ки ман ҳатман 3 диплом ба даст хоҳам овард. Луначарский ӯро ислоҳ мекунад. чӣ мегӯяд? як дақиқа вақт, марҳамат, фикр кунед. не аз назари тафаккури синфӣ нигоҳ кунед, масалан джентлмен ин аллакай синфӣ вай ҳисоб мешавад, буржуазия. мумкин вай ягон чизи дисни чизои синфӣ. баръакс инҷа бояд ки ба фикри ман чизи не чунки ино джентлменову чизоро бад медиҳанд ки баръакс мегуфтанд ки бояд бикунем. ба фикрам 3 диплом лозим аст. яке масалан дипломи джентлмен, дуюм чӣ буд? интеллигент, хайрун донишгоҳ ва ҳамин чизи джентлмен. ба фикрам ки ҳамин чизи мард чунки намекуштанд сон. савол сараш ин ки коргар донишҷӯи ихтисоси коргарӣ не донишгоҳи коргарӣ буд. рафак вай мутахассис тест тайёр мекард. як дақиқа дига дорам муҷидум прани вай гуфт ки ман метавонам мегирам ва гардон вай гуфт ислоҳ кард, яъне гардон вай. аввал гуфт ки бояд 3 диплом дошта бошӣ ва гуфт як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, капитани команда, ки ҷавоб пешниҳод мекунад? як дақиқа иловагӣ мегирем. марҳамат, фикр кунед. не амигашу черали капиту дуруст рафта вай дади баёз берем бача. это давраи чи вақти ами куштани джентлмени куштани интеллигенсия аст, правильно? ин мардак ва дини маорифу ва дини фарҳанг дар он вақт як бора пранит куд. хай фикр кун в классе имрӯз не гап сари диплом не гап сари худи ҳамин термин мемерад. агар ки вай мардак фарз кардам соҳиби ҳамин чунӣ бошад, мумкин эҳтимол саи бошад ки аз нигоҳи ҳамон муборизаи синфӣ дигар чизо ту коргараст ту наметавонӣ тақрибан ҳамин муборизаи синфӣ ҳамин контекст ё бояд это синфата тағйир диҳем классе. не должен поменять классе вами ягон
چی بده؟ اصلاح کردن به مضمون اصلاح کردن یعنی میگه تو باید خطا دیده شه. من میگه تو چه کار میکنی نباشد میگه. من موجود تک دفعه که تو نیایت میشه. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат نه ки ҷавоб пешниҳод мекунад نشیره لیجون. ба ин савол Шералӣ Ризоён ҷавоб медиҳад. Азбаски саволи шумо бисёр саволи аҷоиб аст ва ман ба ин савол фақат аз нигоҳи ҳамин тафаккури нигоҳ ба ҷентлмен ва ба зиёӣ аз назари синфии ҳамун солҳо ҳукмрон баҳогузорӣ кардан мумкин аст. эҳтимол ҳамун Луначарский ҳамун шогирди худашро ислоҳ карда бошад ки ту масалан бояд тавре инҷа пешниҳод шуд бояд ҳамон баромади синфии худатро иваз кунӣ ё ягон чизе ки ба ҳамин хулоса як ҷавоби мушаххас нест, лекин фикр мекунем ки пеш аз ҳама ислоҳ кардани Луначарский ба ҳамин тафаккури синфӣ пеш аз ҳама вобаста аст. Як чизе ба ҳамин пайваст аст. як чизи бисёр сода аст Шералӣ. вақте ки мегӯяд ки барои ин мегӯяд 3 диплом лозим аст, ӯ шогирд мегӯяд ки ман ҳатман 3 диплом мегирам. Луначарский мегӯяд не. яъне давомаш чи аст? барое ки ту зиёӣ ва ҷентлмен бошӣ باید که مثلا تو که کارگر هستی ما با تو همه امکانیت 3 دیپلم گرفتن نمیدیم گفته باشه شاید جانب بدم ё вақт нест барои 3 диплом. چون تو باید کار کنی. رفته که شما бисёр наздик омадаед. اصلا мардуме кор мекарданд ки дар 2 сол соҳиби ихтисос ва соҳиби баъдан вазифаҳои баланди давлатӣ мешуданд. шояд аввал нозирина гӯш мекунем баъд ягон ҷавоби дигар пешниҳод мекунем. ин дафъа агар ҳастанд пешниҳодҳо аз ҷониби шумо марамат нест ё ҳаст. хуб як тахмин аст агар барои гирифтани 3 диплом агар 3 бор дар донишгоҳ таҳсил кунад кай вақти коркунӣ ва инсон меояд. барои ҳамон мумкин гуфта бошад то ту мехонӣ то ту диплом мегирӣ аввая кор кунӣ хубтар. шояд ҳамин хел гуфта бошад. вале ба сурат ташаккур мегӯям ин як пешниҳоди шумо аст. хуб Шералӣ чизе боядатон омад? ман чӣ гуна интеллигент ва ҷентлмен шавам? мегӯяд барои ин 3 диплом лозим аст. мегӯяд ман ҳатман 3 диплом мегирам. мегӯяд не, ман дар назар доштам ки давоми ҳамин ё ин диплом ҳамчун собиқаи ҳизбӣ, собиқаи корӣ ё собиқаи университет. برای چی در جنتلمن چی در давоми ҳамин суҳбати Шералӣ ҷавоби Шералӣ ҳамин ки яъне ту агар ҳамин дипломи киёзи мехоҳ ҳамина бигирӣ ту метавонӣ ки дар рафти кор ҳам зиёӣ шавӣ ё ҳам ҷентлмен шавӣ. хуб мо гирди ҳамун ҷавоби дуруст чарх зада истодаем. қабул قبول کنید دیگر جناب میروید шумо уман дар бораи худи ҳамон зиёӣ фақат дар бораи ҳамин як зиёии худаш суҳбат доред. яъне зиёии оила надошт он бача ё ки масалан ё он муҳассил намедонам шояд камакак амиқтар меравем. инҷа ҷаноби ровӣ вақте шумо агар коргар ҳастед вақти вай занатон зиёӣ бошад аз шумо фарзанд тавлид мешавад мешавад ҷентлмен. инҷа ихтел аст. яъне шояд гуфта бошад ки барои ин бояд ҳамсаратон ҳам зиёӣ бошад. аз нигоҳи тафаккури синфӣ ҷентлмен ин пеш аз ҳама нафаре аст ки як элементи ба истилоҳ аристократӣ дорад. ино аллакай аз нигоҳи ҳамун Луначарский ки вай теоретики бузурги ҳамин масъалаҳо буд ино душманои синфӣ ҳисоб мешаванд. ман намедонам лекин шумо бо як қадам наздиктар омадед Шералӣ. бо як қадам наздик омадед. вале мо дар рӯйхати саволҳо як саволе дорем ки ба 50% иртибот дорад. ман он савола ҳатман медиҳам барои шумо агар навбаташ биёяд. вале агар ҷиддӣ бигирем ҷавобатон чӣ аст? яъне ки Луначарский чӣ хел ислоҳ мекунад? мегӯяд ки не ман дар назар доштам ки барои он ки ту зиёӣ ва ҷентлмен бошӣ бояд ки инҷо гап сари ҳамун диплом меравад. ҳамун диплом медонед ки чӣ буд инҷо? гап сари ҳамун дипломи коргарӣ надошта бошед. дипломи коргарӣ надошта дипломи рахпак надошта бошем. дипломи чӣ надошта бошед? ҳамун чизи каргарӣ. тахассуси коргарӣ. яъне дипломи коргарӣ надошта бошед. хуб хулоса шумо бисёр азият кашидед вале ҷавоби дуруста наёфт. Луначарский як гапи бисёр сода гуфтааст. гуфтааст ки ман 3 диплом ҳатман ба даст меорам. ӯ гуфтааст ки на, барои ин бояд бобоят диплом дошта бошад, падарат диплом дошта бошад ва баъд худат диплом дошта бошӣ. яъне ки як чизи бисёр соддае буд ки шумо гирдаш чарх задед вале наёфтед.
саволи рақами 1. Анон саволе ки болотар ваъда додам дар мавриди фоизу 50% дар ҳамон маврид. Як ровии машҳури телевизион Ларри Кинг гуфта буд ки мардум фикр мекунанд ки ман тамоми умр фақат ҳамин савол доданро медонам. ин фикри онҳо фақат 50% дуруст аст. дар дигар ҳолат идомаи андешаи Ларри Кинг чӣ аст? азо ин ровии машҳури телевизион Ларри Кинг мегӯяд мардум фикр мекунад ки ман тамоми умр фақат савол доданро медонам. ин фикри онҳо фақат 50% дуруст аст. дар дигар ҳолат, яъне дар чанд фоизи боқӣ монда, ӯ чӣ андеша пешниҳод мекунад? яъне давоми андешаи Кинг чӣ аст? шумо баъд 1 дақиқа умедворам меёбед. лекин асоси журналистик ҷавоб додам мардум агар шумо соҳиби агар шумо маҳв доштед баъд ба саволи шумо ҷавоб месиҳад. бале саволи дуруст монда ва ҷавобаш тонистан ин хел аст ки масалан дар байни вақти ҷавоб додани яъне ҳози хеле ки ман медонам дар байни чиз кунниш надорам монда насохта ин не ки домбо гош ки савол додам баъд саволаш тартиб додигам шунидани ҷавоб таҳаммул сабру таҳаммул барои шунидани ҷавоб додан ҳамин шанавидан 50% агар додам чиз тонисту дига шунидан гӯш кардам ё ин ки як бани дигар сипарӣ шуд гузашт. марамад ки ҷавоби дурустро пешниҳод мекунад? ба ин савол иршод сулаймонӣ ҷавоб медиҳад. марамад шуд. мо як ду гузина дорем. хуб, яке ин ки ҳамин ровии маъруф гуфтааст ки мардум гумон мекунад ки ман фақат ҳунари савол додан дорам, ки ин фикри ва ё 50% дуруст аст. ба назари мо ӯ гуфтанист ки 50% дига ман ҳунари гӯш кардани мусоҳибама дорам. чӣ хел бачаҳо дуруст карданд ки шуморо дар ин гурӯҳ гирифтанд? не ҷавобатон комилан дуруст аст. чун аз рӯи ихтисос мо ҳам савол медиҳем ва ҳам гӯш кардан ҳам дар кор аст ҷавоби мусоҳибро ва албатта гуфтааст ки фикри онҳо 50% дуруст аст. ман 50% дигар ҷавобҳоро гӯш мекунам. саволи рақами 11. савол аз ҷониби омӯзгор маъсисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 17 шаҳри Роғун Файзулло Иброҳимзода аст. як марде амири Хӯросон мешавад як нафар ва рӯзе ҳамроҳи сипаҳсолори худ ки азҳарӣ ном дошта ба майдони варзишӣ мераванд то гӯй бизананд ё чавгонбозӣ кунанд. азҳари амирро гӯйбозӣ кардан намонд ва насиҳате кард. амир бошад ин насиҳати сипаҳсолори худро қабул донист ва гуфт то зиндаам гӯй назанам. ки буд ин амир ва чӣ насиҳат буд ки аз ҷониби ин сипаҳсолор анҷом дода шуд ва ӯ аз рӯи он насиҳат амал кард? 1 дақиқа вақт фикр кунед. маромад чунки гӯшкунандаи муҳимтарин масъала ин аст ки вақте ки Исмоили Сомонӣ бояд асир мегирад асир мегирад, агар Исмоили Сомонӣ 892-907 бошад, пас ин амири Хӯросон амири вай буд. Амрӯ ибн Вайс. барои чӣ? Чунки вай сафори мисгар буд, вай гӯй аз мис сохта мешуд, дуруст? агар аз мис сохта шуд мисгар буд, чизи худаш идеал сохта бише, бояд гӯй ҳамон шайба чавгон чӣ гуфт вай? чӣ насиҳат кард ки меҳнати худато ҳайф накун, футбол накун. درست است. کی بود؟ اصلا همین نومی امیر گفت این که هم بسیار امیر یافتیم.
агар амири Хуросон киеву чӣ наста онда як дақиқа вақти шумо супарӣ шуд. یک دقیقه دیگه گیر، یک دقیقه دیگه. маромад як бозӣ аст аз даст метӣ бале бале шумо як дақиқа вақти иловагӣ доред, метавонед истифода баред. شیرینی گفت شروع می‌فهمم. ба ин савол ризо ҷавоб медиҳад. маромад мувофиқи ақидаи дастаи мо дар ин солҳое ки шумо ном бурдед, ҳокими Хуросон Амр ибни Лайси Сафорӣ буд. Сафорӣ ин мисгар аст аз калимаи арабӣ ва аз нигоҳи ман ҳамон гӯе ки дар бозии гӯи чавгон истифода мекардан аз мис сохта мешуд ва шакли кураро дошт ки аз нигоҳи имрӯза шакли идеал буд. ва вақте ки вайро мисгарҳо месозанд, вақте ки худи устое ки месозад ва чизи сохтаашро зада қатъ мекунад ва аз шакли идеалӣ берун месозад, ин аз мантиқ дуртар аст. Бинобар ҳамин азҳарӣ насиҳат кард ки меҳнати худатро зоеъ макун. ман ба шумо кӯмак мекунам. вости вақте ки шумо гуфтед ки Амир ибни Лайси Сафорӣ буд, ман алакай ки ҳамун солҳои 879 ва 900 алакай як қисми ҷавоба шумо гӯё ки пайдо кардед. инҷо устод фақат як нуқси ин нафара пеш меорад ва сабаб меорад. мегӯяд ки маҳз бо ҳамин сабаб шумо ин кора накунед, гӯй назанед. яъне ки агар ланг бошад равнависи мувозинат دسته بود ذواليمینین میگفتن دو دسته بود вообще-то لقب همین امر ابن ذواليمینین بود هر دو دستش راست بود در دو دست شمشیر میگرفت شاید وقتی که گوی بازی میکرد با یک دستش میکرد همون وایش از دست مثلا دستش چی میشد خیلی рустам ин мешавад ки бартарӣ бошад. рустам ин намешавад ки нуқс бошад, як камӣ нест. яъне ин бартарӣ аст. агар бо ҳар خب به هر حال ما نامی امیر یافتیم دیگر як нуқси дигар ки масалан нуқси ҷисмӣ ва мегуфт ки агар он ҷисми шумо ки он қисматам ки он узвам агар хароб шавад, пас бисёр мушкил хоҳад буд барои шумо. аз нигоҳи мо шояд як чашмаш кӯр буд ки яъне ин сипаҳсолор гуфт ки дигар гӯй назан ки чашми дигарат кӯр шавад, бисёр мушкил мешавад. хуб ман намедонам рости гап чӣ кор кунам ба ҷуз он ки гӯям ки ҷавобтон камилан дуруст. рости ин ҳафта чанд нафар аз бинандаҳои мо навиштанд ва бо ман телефонӣ ҳам суҳбат карданд ва маро фақат як ирод гирифтанд ки гуфтанд шумо ба бачаҳо зиёд имкони фикр кардану кӯмак медиҳед. яъне ин дар ин барномаам бигзорен андешаро баён кунанд ва ҳар кас барои гуфтани андешаашон ҳақ дорад, вале ман вақте ки мебинам ки шумо қариб 90% наздик омадед ба ҷавоби дуруст, ин бисёр аз ҷониби ман бераҳмӣ мебуд агар ман ин гуна имкониятро барои дилхоҳ даста пешниҳод накунам. мақсади мо ин аст ки мо дар якҷояга як бозии шавқовара пешниҳод кунем, камакакам бошад дониши худро васеътар кунем. мақсад ҳамин аст ва умедворам ки имрӯз шумо як бозии бисёр хуба нишон додед. бинандаҳои азиз, ин гурӯҳ ном дорад Мину ва ҳамагӣ бачаҳои бисёр ба обрӯву донишманд ҳастанд. хуб шумо фикр кунед ки кадом савол ҷолибтар буд ва бачаҳое ки ба ҳайси нозир ҳастанд мегӯянд ки кӣ беҳтар буд аз миёни шумо. шуба имрӯз як бозии хеле ҷолибро мо шоҳид гаштем ва ба андешаи мо нозирон бозингари беҳтарини имрӯза ҷаноби Рустам Азизӣ дониста шуд. рустам Азизӣ саломат бошед. мо албатта миёни бозингарони беҳтарин як бозии алоҳидаи ғайринавбатиро баргузор хоҳем кард. маромад саволи беҳтарин ба фикри дастаи мо ҳамон саволи рақами 3 дар бораи кӯҳи Эверест, яъне партов. беҳтарин савол аз нигоҳи иҷтимоиам барои имрӯз бисёр доғ аст барои шаҳрҳои калон. беҳтарин. хуб ба ҳар сурат ташаккур мегӯям барои шумо. Субҳон Ҷалилов будам. муваффақ бошед.